Якум нишондодаш команда ба шумо ба ҳар як соҳаба одамое буданаш даркор ки аз шумо 10 баробар доно бошад. Мисол шумо бояд нагӯед чӣ кор кун, бояд вай шумо багӯ чӣ хел кардан дар кор. То есть ҳар як направление ба одамое даркор аст ки 10 баробар аз шумо доно бошад. Мисол маркетолог 10 баробар донотар аз шумо, логистик 10 баробар донотар аз шумо, бухгалтер соҳаи худаш ба 10 баробар нақстар аз шумо медонад, юрист 10 баробар аз шумо нақстар медонад соҳаи худаша. ҳамон муддат ба ваё шумо ба ёрдам мекунад шумо компания сохтан ба. агар ки ҳамин одамое ки дар гирди шумо ҳаст аз шумо доно набошаду шумо доимо ваё ба гуфтан гиред ту ин кора кун, ту вай кора кун, он муддат ба компания пеш намера. Он муддат шумо команда надоред. Он муддат ба шумо просто як гурӯҳ одамоа ҷамъ кардаги хабататон ба. Не ки инта команда не. Команда ин ҳар як одам отдельный мутахассис соҳаи худаш ба профессионал, он что-то приносит ценность в компании. То есть вай компания ба як чи метиҳад. Якум нишон додаш ман ҳамин. Дуюм нишон додаш семейная атмосфера. Ин чӣ гуфта гап? ҳамин хел одамои ҷамъ шудаги ҳастанд ки максимально якдигариш ба боварӣ дорад. ранге ки ҳамин додарқ ба боварӣ мекунию, ранге ки ҳамин хоҳар ба боварӣ мекунию, то чизе ки набошад. мана ҳозир нигоҳ кунед, ҳамин мо мардуми тоҷику мисол ман ҳамин мусулмоно, мо все равно менталитети клански мишление дорем, клански метод управления, авлоди худам. мо маҳалла калон шуда гаштагӣ, барои ҳамон мо ҳамин каламо ба ҳамин чи ҷо шудагӣ ай. ин ҳамин маҳалла қати ҳамчун штагӣ ай. ин одами худӣ ё ин бачи худиаграм ва мо намегӯем ки ин метод хай дер ба ҳам ёд гира зато бачи худӣ дия. барои чӣ мо одами худия мегирем? барои надёжност буданаш. чунки вай все равно як рӯзи мушкил ба фикр мекунад, бо як рӯзи мушкил қабатат ба места дур намерад. дуюм нишондоди команда, агар ки шумо ҳамин хел атмосфераи оилава сохтан тоистед ки ҳамин одамо кор карда якдигариш ба дар ҳақиқат боварӣ дорад, дар ҳақиқат якдигариша ҳурмат мекунад, якдигариша поставид намекунад, никаких случаев ба якдигариша сдават намекунад, не продаёт друг друга. мана ин семейная атмосфера. сеюм нишон додаш чемпионский характер. чӣ гуфтаги гап? ман ҳамин ҳар як оила бинедага даже семейная атмосфера барои бизнесин камай. агар оила бинед ҳамин все равно мо якдигар боварӣ мекунем, надёжност ҳаст, не ки все равно любой оила ба якта одаме пайдо мешавад ки камбудиш ай, слаби ай. ҳамин додора хоҳар проблемаи ҳавай ҳал карда кашола карда мегардад. а бизнес ба мумкин не. оила ба шумо наметавонад додара партоед, оила ба шумо наметавонад ки хоҳара партоед. не ки бизнес ба мумкин не кашола кардан ҳамроҳи худ. чемпионский характер. ин чӣ гуфта гап? ҳар як одаме буданаш дар кор ки ҳамин оили мо ба бизнес ба вай тавонои чемпиона дошта бошад, ҳунари чемпион шудан тод, ҳамон хел одамоа ҷамъ карда команда чемпион нужен. чӣ дар кор мо ба команда чемпион? ана ҳамин сета нишондод бошад, шумо команда доред. агар ин сета нишондод нест, значит шумо команда надоред. значит просто шумо як группа одамоа ҷамъ кардед ки просто шумо маъқулан, ё ки шумо ба боварӣ доред, ё ки шумо ба наздикан дилангитон, барои ҳама қадар шумо қативо кор карда гаштед. барои ҳама қадар шумо бояд одама ёбед ки чемпионский характер дошта бошад. ҳамин одам чемпион шудан наметавонад бачаҳо. чанд фоиз одамо чемпион шудан метавонад? ҳамагӣ 2-3%. байни 10 кас ба байни як одам, а байни мисол 100 кас ба 2 кас 3 кас. шумо бояд фаҳмем шансе аз 100 кас 2 кас ё 3 кас аст, а ин зиёд нест. ақли не. барои значит мо чӣ қадр бисёртар ковем, бисёртар одамо ҷамъ кунем гардамон ба а даруни ҳамоно чемпиона выбор карда метавем. ҳамин сета нишондод шумо ба беҳад зарур. барои ҳамон одаме ки команда сохтан наметавонад, бизнес ба вай сахт азоб мекашад, беҳад азоб мекашад. чунки ҳамин корро успеҳ кардан наметавонед. як дуюмаш ин ки ҳамин кор ба профессионал шудан наметавонед. шумо наметавонед ҳамин кор ба профессионал будан. профессионал вай шумо ба ёрдам мекунад ё наоборот қатъи профессионал кор карда шумо ёд мегиред. хоб понять, кто к чему способен и ставить людей точно на свои места в компании. ҳар як тина ҷош бомондан дар кор. бо як характери, бо як чизи асосӣ ине ки шумо агар хато кунеду ҳамин бачаҳоя
دیگه جا بمونید، مثال جای خودش بنید، таланти خدا دادش بنید، دیگه جا بمونید. شما بای میتین. من مثال من операционист نیمم. Я плохой бизнесмен. Не хороший, плохой бизнес. Я хороший наставник. Я супер наставник, но очень плохой бизнесмен. Не операционист это точно. Я очень крутой стратег. Одам бояд донад ки чиз чи ба шумо нақс карда метавед. Барои ҳамон ягон бизнесам ман худам управлять намекунам. Вақте ки ман фаҳмидам ки я хороший наставник, и худованд ман ба ҳамин чиза додагӣ, ман бояд ҳамон коре кунам ки парвардигор розигии худованд ай, хости худованд ай. То против худованд сохтагӣ рафтан дар кор не. Вақте ки ман ҳамин чиза точно фаҳмидам ки ман тавонои ман дига чӣ бааст, ман ҳамина қапидам. ҳаме компанияҳои манба ман меёбам, команда месозам, ҳама одамое ки ман нақстар управлять мекунам. Ман стратеги наст. идеяҳои бисёр дорам, ман беҳад идеям бисёр. Ман мебиём мегӯм ман ин хел кардан дар кор, ин хел кардан. Авваё шишта месозад, инаё карда пешба бурдан мегирад. Ваё тактик. Я стратег, а не тактик. Ва ина карда бурдан мегирад. Ман агар як рӯз ё ду рӯз як офис башинам, мемурам худам, худ как будто умру. Чуба ки дилам танг мешавад. Чуба ки это не моё. Одам наметод долго, ҳамин долго худотуна заставит кардан наметоед. Шумо ҳамон коре мекардан метоед ки ҳавай ба ҳунаратун ҳай, лаёқататун ҳаст, худованд ҳамон барои ҳамон чи шумо сохтагӣ аст. Барои ҳамон ҳар кас ҳар одама ҷои худаш ба мондан ин таланти беҳтарина. Мана мисол тренери футбола бинед, агар ки чотка мефаҳмад команди худаша, вай бояд дунад кадумаша защита бамонад, кадумаша леви крило, прави крило, кадумаша нападаевши монад. Агар ҳавай намефаҳмад, ҳамон одам намефаҳмад тренер. Мумкин ки ҳамин бачаҳо талантливанд, не ки вай ҳамон талантошуна кушодан наметавонад он бачаҳо. Роҳбари бақувват чӣ кор мекунад? Сотрудник ба ёрдам мекунад ки кушода шавад. Сотрудник ба ёрдам мекунад ки таланташа ёбад. ҳамон таланташа ёфта, ҳамон таланти хуби ҳавай истифода бурдан дар кор. Ҳар як одам ба ҳам тавоноиш аст, ҳам слаби месташа. Агар шумо доимо ҳамин кадра представит кунед ки ҳамин кадри шумо усичиви характер дорад. Чӣ гуфта усичи? Ва нағз мебина коғаз қати кор кардана. Шишта коғаза бизнес процесс омӯхта, кор карда, сифра анализ карда. А шумо бошед ва маҷбур мекунед, хе инҷо чо мекунӣ шиста? Хе бора фурӯш хе. Ва як бор мекунад, ду бор мекунад, 10 бор мекунад. Соответственно, шумо ва постоянно танқид мекунед, постоянно замечание метед. Конца концов чӣ мешавад? Ва шумо хафа мешавад, шумо вай. А на самом деле ин гуноҳи вай не, ин гуноҳи шумо. Ин хатои шумо ки шумо ҳава ҳис накардед ки кадом чӣ ба таланташ ба қувват ай. Шумо ва ё ки баъзе вақт дигараш аст. Мана мисол дигараш аст ки беҳад нағз мебина гап задана. Беҳад тавоно ай, ҳамин супер продавец. Ҳамин коммуникатсияш супер да, нағз мебинад. Ҳамин суҳбат карда гаштана, коммуникатсия ба хуб, муносибата сохтана. Ин хел одама энергияш бисёр ва характераш ҳамин хел. Аввал шумо агар гиред гӯед ки не ту офис башуну, ҳамин порядка биёр коғазҳоя. Ман гарантия метиҳам ки 50 бор задане метиҳад, як бор мекунад. Шумо мегӯед кане ин коғаз, кане вай, мегӯед пага мекунем, фардо мекунем. О ина кун биёр. Ин мазмуне надорад ки вай намехоҳад вай кардан. Фақат мазмуне дорад ки вай барои ҳамон чиз сохта шудагӣ не. Худованд вай барои вай сохтагӣ не. Ҳамин дасти ман ба ҳозир чиза диданед? Микрофон. Ҳамин микрофон барои чӣ сохтагӣ? Барои гап задан. Агар ҳамин ҳоз ман гирамо ранги кувалда ё ки ранги молоток истифода барам, монанд ку молоток ба як дута мех занем, умраш тамом меша. Умраш тезтар тамом меша. Одамам ҳамин. Одамам айнан ҳамин. Одамам бояд шумо истифода баред ҳамон чизе ба ки худованд сохтагӣ.